Идома медиҳем ба ҳал кардани масъалаҳои Олимпиадаи ноҳияи Сино ва расидем ба масъалаи панҷум. Боз мисли масъалаи қаблӣ қадамҳои ин масъаларо рақамгузорӣ мекунем. 1, 2, 3, 4. Боз мисли ҳамон масъалаҳо 4 қадам дорад. Қадами аввал. Биёед аввал шарти масъаларо мехонем. Мегӯяд, ки мо се резистори муқовимати ҳар кадомаш якхела дорем, ки муқовимати онҳо R1 баробар аст ба R2 баробар аст ба R3 баробар аст ба R0 баробар аст ба 6 ом. Яъне се то муқовимати R0 баробари 6 омӣ дорем. Ва қадами аввал мегӯяд, ки муқовимати умумии ана ҳамин резисторҳоро ҳангоми пайвасти пайдарпай ёбед. Агар ҳамин резисторҳоро пайдарпай пайваст кунем, чи муқовимати умумӣ чӣ хел мешавад? Яъне ки мо дорем се то муқовимат, ки онҳоро пайдарпай пайваст мекунем. R1 бигузор R1, R2, R3 бошад. Ҳангоми пайвасти пайдарпай, яъне чунин расм, нақшаи он чунин мешавад ва муқовимати умумӣ дар пайвасти пайдарпай баробар мешавад ба R1 ҷамъи R2 ҷамъи R3. Яъне ҳангоми пайвасти пайдарпай муқовиматҳо сумма мешаванд, ҷамъ мешаванд. Ва аз бас ки ҳар се инҳо ба ҳамдигар баробар ҳастанд, яъне R0 ҷамъи R0 ҷамъи R0 ва ин баробар аст ба 3 R0. Ва агар қиматҳои ададиро гузорем, 3 зарби 6 мешавад 18 ом. Яъне қадами аввали масъала 18 ом мешавад ҷавобаш. Қадами дуюм мегӯяд, ки муқовимати умумии резисторҳоро ҳангоми пайвасти мувозӣ ё ин ки параллел ёбед. Биёед менависем, ки вақте ки ҳар се муқовиматҳо параллел пайваст мешаванд ё ин ки мувозӣ пайваст мешаванд, умуман дар пайвасти мувозӣ 1 тақсими R умумӣ дар пайвасти мувозӣ ё ин ки параллел ин баробар аст ба 1 тақсими R1 ҷамъи 1 тақсими R2 ҷамъи 1 тақсими R3. Агар 4 то бошад 4 то. Аммо дар ҳолати мо 3 то аст. Қиматҳои ададиро мегузорем. Яъне дар ҷои R1, R2, R3 мегузорем R0. 1 тақсими R0 ҷамъи 1 тақсими R0 ҷамъи 1 тақсими R0. Чӣ тавре ки мебинем, мо дар ин ҷо 3 то 1 тақсими R0 дорем. 1 тақсими R0 ҷамъи 1 тақсими R0 ҷамъи 1 тақсими R0 мешавад 3 то 1 тақсими R0 ё ин ки 3 тақсими R0. Ё ин ки умуман R0 махраҷи умумӣ мешавад, 3 то 1 ба ҳамдигар ҷамъ шуда 3-ро медиҳанд. Аммо 3 тақсими R0 ин муқовимати умумии мо дар пайвасти мувозӣ нест. Ин баръакси он аст. Яъне чӣ тавре ки мебинем, мо 1 тақсими R умумиро ёфтем. R умумии мувозӣ ёфтем, ки 3 тақсими R0 аст. Барои ёфтани худи R умумӣ дар пайвасти мувозӣ мо бояд баръакс гардонем. Ҳар ду тарафи касрро баръакс мегардонем. Дар тарафи чап мешавад R умумии мувозӣ тақсими 1 мешавад худи R умумӣ, дар ин тараф мешавад R0 тақсими 3, яъне баръакс. Яъне 6 тақсими 3 ин мешавад ки 2 ом. Қисми дуюм. Қисми сеюм мешавад, ки муқовимати умумии резисторҳоро ҳангоми пайдарпай пайваст будани ду резистор ва ба онҳо параллел пайваст шудани резистори сеюм. Яъне ду резистор пайдарпай ҳастанд ва ба онҳо параллел пайваст мешавад резистори сеюм. Ба онҳо, яъне ки ба умумии ҳар дуи онҳо. Яъне ки дар қадами сеюм биёед аввал расмро тасвир мекунем. Дар қадами дуюм мо расмро тасвир накардем. Биёед аввал дар қадами дуюм тасвир мекунем, ки яъне ки агар дар қадами дуюм се то резистор ба ҳамдигар мувозӣ пайвастанд, яъне қадами дуюм тақрибан чунин намуд мегирад дар нақша: R1, R2 ва R3 ё ин ки R0 ҳамааш. Дар қадами сеюм мегӯяд, ки ду тои онҳо пай дар пай ҳастанд ва сеюмаш бошад ба онҳо, ба ҳар дуи онҳо, яъне параллел аст. Пас сеюмаш ба ҳар дуи инҳо параллел аст. Яъне ки тақрибан чунин дорем. Яъне ки дар ин ҷо R1 фарз кардем, R2 ва R3. Дар ин ҷо биёед аввал муқовимати умумии ана ҳамин ду пай дар пай пайваст шударо меёбем, ки муқовимати умумии онҳо мешавад R1 ҷамъи R2. Онро биёед бо R ягон R штрих ишора мекунем, ки ин баробар мешавад R штрих ба R1 ҷамъи R2 ё ин ки R0 ҷамъи R0 ё ин ки 2 R0 ё ин ки 12 ом. Яъне 6 ҷамъи 6 12 ом. Пас нақшаи мо чунин шакл мегирад. Яъне ки мо дорем R3 ки қиматаш ба 6 ом ё ин ки ба худи R0 баробар аст. Баъд бо R штрих дорем, ки дар ин ҷо қиматаш ба 12 ом баробар аст. Ва барои ёфтани муқовимати умумии ин Нақшаи ҳосилшуда боз аз формулаи чӣ истифода мебарем? Аз формулаи пайвасти мувозӣ. Яъне як тақсими R умумӣ дар пайвасти мувозӣ баробар аст ба як тақсими R як, ё ин ки дар навбати мо R штрих ҷамъи як тақсими R нол. Мувофиқи шарти масъала R нол аст. Ва қиматҳои ададиро мегузорем як тақсими 12 ҷамъи як тақсими 6. Албатта ки дар ин ҷо махраҷи умумӣ медиҳем. Як тақсими R умумии мувозӣ баробар аст ба махраҷи умумии 12 ва 6 мешаванд 12 ва ба инаш як мерасад, ба инаш 2. Пас мо дорем як ҷамъи 2 тақсими 12 ё ин ки 3 тақсими 12, 3 тақсими 12 мо ин 3 зарби 4 аст. 3 мо 3 зарби 1 аст. Яъне 3-ҳо ихтисор мешаванд, мемонад як тақсими 4. Чӣ тавре ки мо гуфтем, мо баръакси R умумиро ёфтем. Бинед, баръаксашро ёфтем. Барои ёфтани худи он мо чапа мекунем касрро. R умумии мувозӣ худи баръаксаш на худаш, ин мешавад 4 тақсими 1 ом ё ин ки 4 ом. Қисмати чорум мегӯяд ки муқовимати умумии резисторҳо ҳангоми параллел пайваст будани ду резистор ва ба онҳо пайваст. Яъне ки дар қисми чоруми масъала мегӯяд ки биёед дар ин ҷо кор мекунем. Чорум қисм мегӯяд ки ду тои онҳо параллел пайвастанд, ба онҳо, яъне ба ҳар дуи ҳамин параллел пайвастшудаҳо як муқовимати дигар пай дар пай пайваст аст. Яъне ки дар ин ҷо R1 фарз кардем, R2, ин ҷо R3. Барои ҳал кардани ин боз аз ҳамон усул истифода мебарем, яъне аз қисмати осони масъала шурӯъ мекунем. Қисмати осони масъала ин ана ҳамин қисмат аст ки мо медонем ки ҳар дуи инҳо ба ҳамдигар мувозӣ пайвастанд, яъне параллел пайвастанд. Барои ёфтани муқовимати умумӣ ана ҳамин қитъае ки ман бо хати сурх ишора кардам, як тақсими R ягон R штрих мегӯем, яъне муқовимати умумии қисмате ки ман бо хати сурх ишора кардам. Муқовимати ана ҳамин қисмат қитъа ба R штрих баробар аст, фарз мекунем. Ин баробар аст ба як тақсими R1 ҷамъи як тақсими R2 ё ин ки як тақсими 6 ҷамъи як тақсими 6. Як тақсими R штрих баробар аст ба як тақсими 6, 6 махраҷи умумӣ аст, як ҷамъи як 2. Яъне ки боз ҳамин тавр 2 зарби 1 ва 2 зарби 3. Яъне 6 мо 2 зарби 3 аст. Дуҳо мераванд, як тақсими 3 мемонад. R штрихро худашро меёбем, баръакс чапа мегардонем, мешавад 3 тақсими 1 ё ин ки 3 ом. 3 ом ин ҷавоби қисмат 4 нест. Ин танҳо муқовимати ана ҳамин қитъа аст ки 3 ом аст. Акнун тасвир мекунем, боз тасвир мекунем занҷирро, боз тасвир мекунем ки мешавад, яъне як R штрих пай дар пай пайваст аст бо R1, чӣ тавре ки аз расм маълум аст. Ва муқовимати умумии ана ҳамин қисмати дар қисмати чорум ин мешавад R штрих ҷамъи R1. R штрихи мо чӣ тавре ки мо дар ин ҷо муайян кардем 3 ом аст. Бинед, 3 ом ҷамъи R1 мо 6 ом аст мувофиқи шарти масъала. Ин баробар аст ба 9 ом. Яъне ана ҳамин 9 ом ҷавоби охирони масъала мешавад. Масъалаи панҷум, ҷавоби қисми чоруми масъалаи панҷум.